Салом алейкум, бардоро. iPhone 15 Pro Max-ҳои Тайланд гизала, магазин яка Қирғанда, бардоро, бозори Фаровон, дукони 121, аксия кага 1,5 ҳазор сомон. iPhone 15 Pro Max аксия каге, бардоро. Redmi, Honor, Jingo, любой телефона, бардоро, Қирғанда, бозори Фаровон, дукони 121 аксия кага, бием, бардоро. Redmi Note 12, Redmi 12 1400 сомон, Redmi 13S, бародаро, 1100 сомон, Realme Note 50, бардоро, 1350 сомон, Redmi Note 13 ина 2200, Note 13 256 ба 8. Магазини акай Сипон, бардоро, ҳамиш хуба ки ҳамиш хуба. Телефони кӯҳнатона биёрем, болои телефони нав бигирем, бирин. Телефонои кӯҳнатона миёрем, болои телефонои беу дорем, ку дар хонатон истифода бурдаге беу, ина биёрем, битен, болои сумтен. Любой хе телефона, бардоро, дорем на марҳамат, биёем, бардоро, марҳамат. На любой наму телефон аст. Қирған, кӯчаи бор, магазини акай Сипоне, бардоро, биёин на марҳамат. iPhone 13 мегири, 14 мегири, 12 мегири, 10 мегири, любой наму дорем, бардоро. На Қирған биёем, бардоро, бозори Фаровон, дукони 121, марҳамат. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, видео паша хел, бардоро. Ай нархи намо телефоно бухабар ша. Ина марҳамат, бардоро, магазини акай Сипон оптои мета, бием, бардоро, ина марҳамат. Алиш болоштум, магазини акай Сипон ҳамиш хуба ки алиш болоштум, любой кора мекунам, бардоро, биин, марҳамат, бародарҷоно, на.